тамошобино ами дар ҷони ман задагия бовар кунед. И я нағмаи дигар ёд гирифта. Одамора сир мекунанд. Намедонӣ куҷо бигирезӣ ба уже старт истодагия. Ира фақат давоша барсик меёва. Барсик ира сир накунам. Мо иним ҷода ба ҷо шида местем кай ибрава. Дафшку барсик. Ина испандиёр хестай. Испандиёр бедор шуда. Ай тарса намеброя. Ай тарси намира ина. Ҷада очирад истодагия. Одамора куҷо ёва сир мекунанд. Гишна ташна нестай тамошобинон. Сатили ов да пешмондагӣ, нон, ҷигорӣ, ҳамаи ки чизе ки дар зиндагиш дар корай. Сатили овшуна барсик да пеш сатили овшай. Неки бояд одамора идам хеле пеш кунава, девона кунава. Ва мо грехта боло меброем. Наё ки меқапата. Бура ки амҷода. тамошобинои азиз, пешаи тамошои видео ма шумода як канали дигара тавсия мекунам. Ҳатман дастгирӣ кунед. Канали Восточная кухня ном дорад. Дар иҷа духтарои ки шумо эфир меге, анами каналда ҳар рӯз эфирай, чақ, гапи чап. Инҷода як намуд торте ки дар духовка намепазӣ тайёр мекунем. Торти тестайёр, беҳад осон ва беҳад болаззатай ба фикрам. барои ами агар хоҳе ки рецептҳои осонак яки маҳсулот тамоман кам мерава, ина нигоҳ кунед, ёд гирен. Масалан амхалии пухтупазоро марҳамат ами канал дроем, подписаться кунед. Ссилкаи канала дар комментариям мемонам. Духтаро дроем, подписаться кунед, пушаймон намешавед. ина ки дидед чӣ саҳриё дар хонаи мо ҷанҷоли барсик, маваи утка. Испандиёр дар инҷа руст мешава. Бечора дига наметавонам, мега мара барои айҷа. ина ози ай гарданаш қапидан. Не, ида дарс намешава тамошобино. Ида дарс нестай хеле коро. Бро рафте. Биё каравот барамта. хай тамошобино ки вазият безид мешава. ин наздик биё резка одама мехава. биё рафте миспа. биё будам каравота барам. биё. салом тамошобинони азиз. 29 сентябра ҳаво як бора гуфтам ку хунак шуд. шамола бинед. галоро ҷобаҷо кардан дар кор ки тамом ҳама гало мемранд. ман оқа галопарвар нестам, не ки ами гало каким-то образом гуфти одамо хонаи мо омадагиянд ва намедонам ҳаёти ино дар оянда ба чиму бадал мегашта бошад. ҳар якай ира шинондан дар кор айса, нигоҳубин кардан дар кор. хай мебинем чӣ мешавад.
ина духтаро ман уже ира кушодагиам ман гуфтам ку ман ами гирифтагиам ира мепазанд шумо чандтатон гуфта ки не ира намепазанд ина бине я большое акцияная каша а я солая равшаня солая куже ингокне ина ми ина навистагиай варид 3 минут 3 минут ира пухтан дар курай барои мегуфтам ки ма айвайш мегирам ай нестле айвай кадомиш буд айвайш мегирам вар намепазиям хе тайёр овиз ҷӯш давай мекунӣ мемонӣ руша мепӯшонӣ типа ролтанда а ира боша чӣ мекунӣ ира бояд бипазия 2-3 минут мумкин чанд намудуш будай да ми намудуш хайдам дидам ки уже ира пухтан дар курай гуфтам иқимдай салом тамошобинои азиз влоги имрӯза айцум сар мешавад бовар мекунед 100 сол шуд дуюм сеюм этажи сум наомадам барои сурат чопкунӣ омадам набине сеюм этаж амха хомӯшия ки сум бо сеюм этаж пулни холӣ бидай тезсайр туристические агентства дачда суратгирхона где-то ҷадабда ё веча холишда ҷаи 3 этаж инаму якмуш обычный 10-15 сурат чопни ба ина ёш калон уже картинка ман ҷавадам сурат печаткни кодик пеш барои ин сурат чопкунӣ меомадӣ очирад местодӣ бо вай мекардӣ хеле чӣ медодӣ пленка буд чӣ буд короче пленка да мебировардан оз ба фикрам ҳеҷ сурати коғазӣ надорад пеш мебировард сурат мегирифтӣ як пленка мебиромадӣ суратҳоро печат мекардӣ чантаӣ бо ози ҳама электронный версия иҷода ҳеҷ чика нестай нигоҳ кунӣ 3 метр сум тоқа ҳами суратгирхона тамом мегарди то суратҳо чоп шудана иҷо чанд чи будай маҳкам шуда пеш аку зур будак да иҷо сум чизои зур мефурохтак пешаи мактабо мо меомадем хеле попушӯи хушрӯ агар иҷо намеёфтӣ осолои николай да мерафтӣ ай чӣ мегирифтӣ детский мир ҳама яхе будак да либос ҳама чӣ оз ба фикрам ҷо арендаш қиматае ки иҷо офис шуда чӣ шуда ина иҷо маҳкам шудаяд ҳечка нест суратҳоро печат кардам ман хоҳам ки ягон 34 сума сурат печат кунӣ як донаш 1 сомон будай 29 сурат 29 сомон дар сум тамошобино фақат якм этаждай хеле одаморо зинда будани сума эҳсос мекунӣ дар дигар этажош вообще хомӯшия офис шуда суме ки бояд дар ҷо одамо савдо кунад офис шудагия ҷое ки одамо маҳкам кардиян стол стуволиян туристическая компания виза метия аҷоиб хеле медона якм моҳи тирамоҳ ина имрӯз ба охир мераса ҳамин рӯз уже тирамоҳ нишон дод боронша борон бурдиста ай саҳари қайқа амха ба зур замино тар шудианда аку тарафи хонаючам рафтестам таксира занг назанам занг мезанам ами гизалай карда фақат мара бекор мекунӣ фақат мара бекор мекунӣ пеши вайда расидем чӣ мегӯянд ҷа цека мегуфтанд кози уже нест зданияро полностью ай навсозӣ мекардиян дига ахе месохтиян нигоҳ кунӣ иҷа чӣ хеле шуда бе здания фонтанош мондаде ки анами фонтанои тюльпани формаи тюльпанай ку ҳамино ай вақти ма майда будам ҷои кориоча мерафтем ба гирди ҳамиё ҷа хеле решётка набуда мерафтем бозӣ када ма қати акам ҷамшед мерафтем ай мара зада мебур зада меовар ба камтар калонтар шудем шергувал када мерафтем ина
Иджаку вай мечтай аз данияи калон мечтай ки айҳо уҷа биёй тамоман вид дигаха мешдай бисёриё норозигӣ кардан ки хай ина крилош истодай тамошо бино у крилоша канҷани крилош истодай вақтами кор мекна кондитсионерош задагиай хулоса инам хеле аз навсозии шаҳр рафтаистай ҳама корома қариб буд кардам ки ҳамқа гуноҳ кардам ки дар инстаграм сторис кардам таксист фаҳмид ки ман дар ҷоям ва такси қати рафти агар ман маршрутка қати рафта будам қаша гуфтум не маршрутка қати хай ман биём мебарам так гуфт омадем ина инҷа ҷои намедонам запчаст фурӯшия чия хулоса медонин полни пулома гирифт 40 сомони охиро ман додам ки устода чӣ хар самбуса бихарем айсахводам ки самбусаи бамаза самбусаро хӯрд самбусаро хардем ки звоночек шуд диндин вам поступили деньги гуфтам пуло ютуба гирифтем ана кӯзи мерем ирӯз мега ман кор намекунам мега дига баъд короче мега ман ирӯз кор намекунам мега хабо ман кай пули маршрутку тамошо бинам вай бояд фақат тақсим шава полни да ҳама чӣ ман намедонам дига оилаода чӣ хелай да оилаи мо ҳами пули машин пули ҳама чӣ корои хонада структурода не да бардак не тақсим мешавад пули интернет пули ҳама чунчи агар набояд ҳама пули интернетим тамом барои ки ман масалан ютуб ман истифода мебарам гарчанде ҳамашон ҳама интернет истифода мебарам не ки ман пули ютуба ба кала гирифтагиам ма бояд ҳамин пул фақат пули ютуб будем тамом монда 20,000 подписчики ма ва ҳам поён спартак нест пага мемра интернет мо хай рафтем спартак рафтем не спартак не пура ҳама ҷуда боз мерем пули интернетам меспорем чӣ хеле ки медона интернети ман 700 сомона буд баъд ман 500 сомонаш кардам уже 3 моҳ шуда ё 4 моҳ шуд 500 сомона аз пули интернетам меспорам ба такси хай 200 сом мада те ман ирӯз кор намекунам кафта ман ягон выгода бошад 200 сом додан кор накардани таксист зато мара мебини дар хона тамошобино ман гуфтам ки биё канали тачпапата наволи дар чи самуса хай рафтим ман фикр кардам канали ман таксистка чӣ кори карди видео ку дар вақтҳои выходнои парток дар вақтҳои бекорӣ чӣ хел биромади чанд сум кор карди интерес намешавад не кира не конфиденсия ам хеле ки интернет вай ки парто ман рекламат мекунам арзонтар реклама мекунам чӣ хеле ки бепул мара ягон ҷо намебарӣ намедонам тамошобино идеяи ман зур неста гуфтам канали ман таксист букшо масалан кушоди такси дар бораи чӣ гап мезанед шумо дар бораи ҳаёт мамоти зиндагӣ ҳамин оинаотона маҳкам кунед кам дар овозотон хушбу биёяд масалан дар бораи нами чӣ хел рафтастем чӣ хел пробка чӣ хел не клиенткати суҳбат кардастем охир вақти рафтан мумкин нест съёмка кардан мангам шумо ягон хеле хушрумоне ки уҷа то вақт хамсин бера съёмка мелмахма неку ха ҳамин гап ман агир бешухи канал кушо ши дастгирӣ кини канала подписаться кунед дар ман таксист я идея дига доштим на гирифта куша ҷило боишам мегирам тешакинагем ки бо не уже канал тамин шавсоз ку ман таксист ҳар рӯз я видеои ду видео парто куҷо мери чӣ кор мекунӣ вообще тамин монтаж менӣ ма вақт надорам ҳо монтаж мекунам биё чаро бояд реклама кунда авам калисоша кокстиша баъд ҳавали дамо месмеравада меша ба ман таксист ҳо ши ами рӯ сарш ки ман дастгирӣ мекунам 10% метимада салом алейкум бародарони гиромӣ қадр ҳо ту барои мардаку бародарон ха тамошобино ман меравам тра тамошо куним хай основной хика ки аудиторият бардаку шаванда чиқатида қина мисол ҳар дафъа осон нест ку пули ами аренда ҷамъ кардан ку чиқа соати 5 мехези мери сагго дарвозаро мерам қариб мегазанам мегам киёма сагго хатбоб сиё қариб газан дарвоза тараф кад давид басарам
خلاصه انمی روز تماشابینا امروز من رکلام پلاتنی دارم امروز رکلام میکنم بعد امی رکلام پلاتنی کانال ایرا رکلام میکنم بدرین کانال من تاکسیست تماشا کنید هیچ نداره امی ویدیو پرتافتن یعنی من هم خیلی کردم اش شبکش پرمینی میشوه تاکستانم خیلی استوریا نقل کجا رفتی کی داد گاز داد چی نداشتی آدمو دادی چه گاز تموم میشه چه میگی تموم چه میای خونه پول میگیری و چی میگن شاید شوتی خونه راست خود میکنی بجای فایده بیاری انا خیلی چه ما میگیم نونو وردستی ابدا میگی هو بسات 11 شام میاری همه میاره زبس فهمیدی استوریا دروغ نک سه تکن مایده میسو تمام تماشا کنم مزمنم کلی اینترنت هم اسپره و وقتی که بلاگر 1000 подписчик چی کرد نیمی اینترنت ایمیت پلشه ام خیلی فورت همیش فورت ما هم همی کور شوه تا دستگیری داریم در کانال من تاکسیست آبونه شوید کلاکل چیکرو جوکت کامنتاری نویسید جوکت نگو لایک مونید با دوستانی خود فیرستید تا که بینن در عملی توچکی خما گوزن بود امور خیلی هدبید معقول نیست در کانال ما کارو چی کان کرید نفر پیسات تکنید تماشا کنه ویدیو رو تمام давай تمام شهر منطقه‌های نویار شما رو نشون وقتی که پول خرید کار میکنی که دلت نمیشه خرید کنی وقتی که رامونالی کار کنه یا که یکان درآمد دیگه هر چی میخری وقتی که خودت کار کردی تمام 4 تا کافه 1 تا چای 4 تا بوچکا اکونوم همه خیلی باشه یا من وقتی که پولی خودم باشه چای میخرم بوچکا خیلی چیز قیمت نیم مثلا نک پیتکوی خیلی علای 13 سومونه نیم چای 3 سومونه بوچکای بیچ خیلی نمیرم مروه پروه یکون چی خریم دلم نمیشه ما گوشم بودم مروه استرل که میزنیه مروه بیو آخی در خونده است شخص میتی آخی بوشه چای میخریم بس در خونه میخریم اکنام آخی هم فکری من چی میگه کمی درده نمیشه اکنام خوبه یا مروه